салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. кадоме дар видеои ман лайк мемона, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инам қадар пур шава ва проблемаҳошон тамом шава. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал ОБУНА шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Шаҳбур, 12 сотиқ замин, 3 дар хона ва 1 веранд, 1 оғили 27 дора, ошхона, баня, склад дора. документош 100% аст. об, светаш постоянно ҳастай мега. нархш 130 000 сомони. боз савдо карда мешавад. агар ки аз номи канали мо гардонед, ба шумо скидка ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикрҳои худтонро дар комментария бинависед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нав мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Муминобод, деҳаи Сангдара, 15 сотиқ замин, 2 дар хона бо 1 калидор. об, светаш ҳаст, документошам ҳастай. нархш 75 000 сомони. боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангин, деҳаи Маданият, кӯчаи Нуробод, 60 сотиқ замин, 4 дар хона ҳаст. документош 100% аст. мактаб, бозор ва масҷид дар наздикиш аст. нархш 460 000 сомони. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранд, бо 1 подвал ҳам дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. об, светаш дар наздикиш аст. ремонташ миёна. оғил, анҷомхона ва аловхона ҳам дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. нархш 75 000 сомони. нархш 75 000 сомони. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, дорои 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, бо ремонти замонавӣ таъмин аст ва 2 дар хонаи баракӣ бо баняш. заборуш маҳкам аст. ҳавлира полни стяжка кардагиянд. баняи берунӣ ҳам ҳастай. об, светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархш 200 000 сомони. нархш 200 000 сомони. боз
савдо карда мешавад. мега рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ватсап ҳастад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ кӯчаи Сино назди мактаби 53 6 сотиқ замин временка дорад. об свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархиш 43000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо, вайбер ҳастад. мошини фурӯшӣ опел хачубек соли бароришаш 96 абъём мотор 1.6 сӯзишвориаш газ ва бензин. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷат 1 сола. тариновкаш 1 сола. нархиш 33500 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо, вайбер ҳастад. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгири мо ята лайк монед ва фикротона дар поин ҳамин видео бинависед. айкуҷо хонаём, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар поин ҳамин видео бинависед. мо фикрои шуморо ҳатман худи ҳозир мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамун ҷа кофта ёфта баҳри шумо видео карда баҳри шумо пешкаш мекунем. шумо моро дастгирӣ кунед, видеоро паддилитса кунед, яъне пам кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама касе саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз.